Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш J. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама бошад, маърамат сурат маълумот шад, дар WhatsApp имо экранамода роӣ кунем. Мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имзо навор аст дӯстони Toyota Camry D ВАЗ 2106 ва Toyota Corolla, Opel Caravan, Opel дигар намуд Sedan ва мошинои советский, боз мошинои боркаш, Gazelle, Hyundai Porter ва дигар намуд мошина аст ки бо нархҳои арзон барои шумо қабул кардем ва омода кардем. Мерседесҳои Zaychik ва Мерседес сечкаи объёмни простои ҳам ҳастай. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинаҳо ки дар кор бошад, мо дар видео оянда барои шумо пешкаш мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 167 сомонӣ. Навора сар мекунем, маърамат рафтем. Мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ имрӯза аст дӯстон ки мошинои советский молодежни ВАЗ 2107 ки сайзтарини беҳтарин светои сафед. Соли бароишаш 2006 солае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. Объём моторуш простои эконом 1.6 литра, коробкаш механика, сайзтари мошин мега беҳтарин. Коробкаш 5 тага, хадавой дорад, 4 та балон мегад, 90%, салон тоза, раднои краска мошин мегад, ҳолаташ беҳтарин аст. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рудаки Ленинск районда ва фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ ки бардорум бо срочная муомила мешавад. Тоқа суми холи наличи гуфтага аст, алиш палиш не, тоқа сум дар кора мега, кадоме ки мехарад срочная наличи сумкати бо ягон сум муомила мекунанд. Хоб, ин ами рақамҳо мегафони соҳибшона, кадоми шумо ки мехаред маърамат бештар маълумотша аз соҳибашон гиред. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Toyota Camry D аст ки светои сафед. Соли бароишаш 2007 солае ки сӯзишвораш бензини холия газ надорад. Объём моторуш 2.4 литра, коробкаш автомат, сайзтари мошин мегад беҳтарин аст. Кондиционер, электропакет, скамейкоу нав, салон тоза, раднои краска тозак, расход намекунад. Дӯстон азиз, мошинча мегад ҳолаташ беҳтарин аст. 4 та балони пачка, 4 диска опшин, мошин мегад беҳтарин ҳолат аст. Мошин бардо фақат дуруни шарда гаштагӣ аст. Нархша мегад 99000 сомонӣ мегем, бо арзон мешавад ва мошин дӯстон азиз айни ҳол қарор дорад дар Душанбе пойтахт аст. 99000 сомонӣ бо арзон мешавад. Омада мегад аз пеш бинен, ба телефон савдо накунед. Дӯстон азиз, яке муштари нагуфтанд ки мақсад дубайская, американка, японка ишахтон аниқ кунед. одамони харидори аниқ бошад мега савдо дорад. Бештар маълумот аз рақамҳои поёнбуда. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки Toyota Corolla 1 аст ки мошиное ки хадавои мошиное ки экономни. соли бароишаш 2006 солае ки сӯзишвориш газ бензин кор мекунад. объём моторуш 1.6 литри, простои коробкаш автомат, ҳолати мошин мегад беҳтарин аст. мошин мегад нозада мегад Европа, полни худ мегад фулай, коробкаш автомат, клим контрол, сиденош обогрев сидени, лифт ва дӯстони азиз мултирол опшин мошин мегад ҳамаш 100% аст. ҳама ҷош мегад кор мекунад, ягон ҷош пусидагӣ царапина надорад. мотор нав, хадавои кардагӣ, 4 та балон пачка ва танировка ҳуҷҷат мегад ҳар душ 2 моҳи дига мегад, яъне срок дорад. такси умуман мегад мошин такси гаштагӣ нест. мошин мегад тоза омада бимегад роҳат мекунӣ. нархша бародарон 78 та мега бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда, яъне ки шаҳри Қурғонтепа. мошине ки умуман расход надорад. 78 та муомила дорад. маърамат бештар маълумотша гиред. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ки Мерседесҳои Benz C-класс ки мошинои компрессор Zaychik. соли бароишаш 2003 солае ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объём мотораш 2 литра, коробкаш автомат, сайзтари мошин мегад дӯстон азиз нахадва. мошинча мегад 100% мегад, салон тоза, берун дарун ҳамаш сафед, неки камтар меличовка гиҷоиш ремонт дора мегад, неки намеда гиҷоша мошин 100% мегад. маълумот шарам камтар неправильно наистиян мақсад мошин мегад ҳолаташ беҳтарин аст, гиҷоиш камтар мақсад кор доштааст. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 40000 сомонӣ ки бо конкретна одамони харидода
арзон мешавад. Ремонт дора мега соҳибуш. Шаҳри бохта 40,000 сомонӣ савдода рақамошон вавилонай. Кадоме ки ҳам хеле мошин ки арзон дар кораи марамат занг занем бо арзон мешида. Панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон ки грузовой газел аст ки дар комментара бисёр хоҳиш мекарданд ки яъне грузовой газел мошинои боркаш. соли барои 1996 аст ки газ бензин кор мекард, коробкаш механикай, сайсенч бадрон нахадвай. мошини хай камтар касб мечист ки кодра айхе хидаш нахадвай созай мақсад яхе ҷош краскош хе рехтага аст, айхе хидаш 100% мега кор мекунад. нархи мошин бадрон 17,000 сомонӣ аст ки бо муомила доштае. грузовой газел 17,000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе. агар успед карден, агар ҳамин мошин савдо нашуда боша, метавонед ки шумо савдо карда гирен. рақамошон аст мегафон кор мекунад, бештар маълумотои пурра аз соҳибашон. 96 солаш соли радной аз газели боркаш. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳам харид мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат рӯй кунем, мо дар видео оянда фурӯшта мегузорем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии майда аст бадрон ки мерседосои Benz C-класски сечка. соли барои 1996 бензин газ ҳардаш кор мекард, мотор 1.8 литр, коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча радной краска, 4 калпак, 4 баллонои хоб 60-70%, салон тоза, ин хеле мошинае. дӯстони азиз, нашод хадавои ҳуҷҷат ва пусидаги чош ягон маълумотош нест, фақат мошин нахадо мекард, бештар маълумото тариқи телефон да. дута электропакетам пешаш дошта, хай мошинча мегӯяд созае. хоб нархи мошина мега 30,000 сомонӣ гуфтесай, бо хай қатиқчон савдо мекунад ки хай чанд ха арзон мекардагиша нагуфтян. 30,000 сомонӣ мошин дар Душанбе астай, срочная, рақамошон мегафон астай. кадом метавонед мехарид, марамат занг занед. лайкора занед, фаромӯш накунед ва навора подписаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ. Opel Astra F аст бадрон ки дар кузофи караван универсал, яъне ки Opel караван. соли барои 1993 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад, объём моторош 1.6 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд нахадувай. дӯстони азиз, мошин мегӯяд 4 та диска, 4 та баллонои 50-60% ва ҳуҷҷатам мегӯяд ҳастай солонаш, не ки нагуфтая чақане ки ҳуҷҷат мегӯяд дора ва Opel каравани светои сафедай. 4 дискаҳои фасонча, баллон ҳолати кори хай, нархаш бениҳоят арзон. нархи мошин мега 18,000 сомонӣ аст, бо ягон сум арзон мекунем мега ва мошин айни ҳол дар Душанбе пойтахта қарор дорад. кадоме ки Opel караван харки бошад, марамат вариантҳои бениҳоят хуб аст, айда стратия. дӯстони азиз, агар Opel караван савдо нашуда боша, метавонед ки шумо савдо карда гиред, барое ки нархаш бениҳоят арзон аст, ихе мошино тезда мехаранша. успед карден мехаред, накарден хай бо ждат мекунед ки хай мо видеои нав партоем. барои хотири мошинои арзон лайка занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A аст дӯстони азиз ки соли барои 1993 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объём мотор 1.6 литри простой, коробка механика аст, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Opel Vectra яъне A 93 сол, нахадо светои намхели савзай. мошин хай 4 баллоно ҳолати корида аст, инам хели 4 дискаҳои фасонча, хай краскашам сод аст, краска вақт ки намекунен салом шуда сод аст, хай нашод ҳуҷҷат ва хадавои пӯшидаги чош ягон маълумотош нестай. главни мошине ки арзон нархаш 17,000 сомонӣ аст бадрон ки муомила дорад. мошин айни ҳол дар Душанбе 17,000 сомонӣ аст, кадометон ки мехарен рақамошон дар поини видео. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. бояд яга аст бадрон ки Opel караван, Opel Astra F дар кузофи караван универсал. соли барои 1992 аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. объём мотор 1.6 литри простой, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошинам хеле светои сирхай, 4 диска дорад, салон тоза, номери транзит, ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи июла, яъне ки июли 2023 мегӯяд ҳуҷҷат, яъне ки қариб 10 моҳи дига ҳуҷҷат мешавад. мотор мегӯяд беҳтаринае, коробкаш 100%, ҳама ҷош мегӯяд мошинча мегӯяд созае. дастсрочна мегӯяд мефурӯшад бо нархи 15,000 сомонӣ ки бо арзон мешавад.
این خیلی نرخ دوستان عزیز نمیبینید دیگه. ماشینچه نخدو 15000 سومانی در شهر خوجان. رقمشون تیسیل کدام تو میخرین محرمات زنگ زنه. میگذاریم بعد 10 ماشین فروشی. باز یک ماشین فروشی سوئدسکی است بدرو که ماشین ملادیجنی واز 2109 هست که در کوزیفی خچه بکش سایستانی بهترین نخدو ماشین سوئدسکی ملادیجنی واز 2109 سال برای 1996 است که سویچ بنزینی خلی میگه گاز ندارد объем تو یک 5 لیتر پرستو اکونومی коробка مکانیکا حالت ماشین میگه بهترین نخدو سالش اگر کونم باشه که ماشینچه میگه نخدو است. خب این حال قرار دارد در نوعیه 5 و فروخته میشد با نرخ 8500 سومانی که با کنکرت ارزان میشود. 8000 سومانی است که آدمان خریداری کنکرت معامله دارد. کدام شما که میخواید رقمایشون در پایین ویدیو مگافون است کار میکنه بیشتر معلومات گیرید. میگذاریم با 11 ماشین فروشی. واز 2107 است بعدران که باید اگه با نرخ‌های ارزان که سوئدی نام خیلی 30 هم خیلی ماشین را دیگه شما نمی‌بینید. سال برای 1995 است که سوزشورش بنزینی خلیه آبی موتورش 1.6 لیتر коробка مکانیکا حالت ماشین میگه بهترین است. ماشین میگه یک سال حجت دارد سالن توزه رنوی کراسکای ماشینچه میگه نخدو است. ملادیجنی یک سال حجت نرخش به نهایت ارزان است. اوسپد کدی میخری اوسپد نکدی خفا نمیشه. نرخ ماشین بعدران 6800 سومانی است که با ارزان میشود. رقم مگافون ماشین نداشتم کدام تو میخرین مرامت زنگ زنین. این بود نوار امروز تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما.